бародаро, хоҳаро, тамошобинони ютуб. имрӯз чӣ гуфтаниям? Барои шумо гуфтаниям ки программое ҳаст бародаро, пул кор кардан метавонӣ. Ба осонӣ пул кор мекунӣ бародаро. Барои аввал видеора хушрӯ тамошо кун, гуфти гапҳо ёд гир, биги ҳамин кора кун. Бисёр ёд намедонам бародаро. Барои аввал ҳамин программаро гуфтам шумода бифаҳмонам. Як программа нест, бисёр программа бародаро. Барои программаро скачат кардан Play Market медурем. Вақте ки Play Market-ро омадем бародаро, вақте Play Market медурем бародаро, Play Market-ро омадем, вақте ки Play Market-ро омадем бародаро, клавиатура менависем. Клавиатура обичный клавиатура менависем. Бисёр бародаро намедонанд ки ай клавиатура пул кор мекунӣ. Леки бародаро барои шумо мефаҳмонам. Видеоро хушрӯ тамошо кунед бародаро. Баъд клавиатура даромадем, ин ҳамин программа. ҳозир шумода мефаҳмонам бародаро. Ин ҳамин программаро скачат мекунед. Вақте ки скачат кардед бародаро, уже рӯи экранда мебурора ин программаро. Рӯи экранда мебурора бародаро. Вақте ки рӯи экранда мебурора, шумо мегиред ин программаро установка мекунед, принят мекунед. И клавиатура, обичный клавиатура вақте даромаде, хай ма уже установкаш кардагим бародаро. Мегиред принимат мекунед, амира установка мекунед, скачат мекунед. Баъд бародаро Вайбера, Имоя, любой чикати ҳамин медрӯи уже ҳамин клавиатура да. Вақте ки даромаде ягон каса переписат карданда, вақте ки ягон каса переписат карданда, уже ҳамин клавиатура мешавад. Вақте ки установка карди, уже мебурои ҳамин клавиатура. Баъд аминҷода аппараш программа функсия мезанем, медуроем дурош бародаро. Баъд иҷода денежный заработок. Вақте ки сурати доллара бародаро, хушрӯ тамошо кунед. Ҳаминҷода медуроем бародаро. иҷода чӣ кор мекунем мо? Ҳозир шумода мефаҳмонам бародаро. иҷода фақат посмотрите видео. Посмотреть дар рекламаҳо пул метиҳанд. Барои рекламае ки мо тамошо мекунем, мода пул метиҳанд. Ҳозир яташа тамошо мекунем бародаро. Медуроем. Посмотри видео. Посмотри рекламный контент. Медуроем бародаро. ҳозир тамошо мекунем. Чӣ ба ошибка гуфтистае мо? Интернети ма сустара бародаро, барои ошибка кардистае. Уже ин рекламаро баровард бародаро. 25 секунд ждат мекунем. Барои ки 25 секунд нашава, мода монет наметиҳам. Барои 25 секунд ҳамин рекламада ждат мекунем. 25 секунд ҳозир тамом мешава. Уқаям нест, бисёрам нест. Уже тамом мешава. Баъд мода монет метиҳанд. гуфти гапҳо монет танга манош хаяматон медонед бародаро. уже мода метиҳанд. Реклама бучид. мо назад мебуроем. Вақте назад биромадем, уже поздравляем у тебя 400-500 монет. Уже 4500. Да, 4500 монет. Уже 4500 монет мода додам бародаро. Хай чӣ хеле ки хитон дидед бародаро. Баланси ма този заработи ешо мекунам. Вақте ки заработи ешо, вот баланси ма баланс монет диде се чанд кашид. Аиҷа бародаро плюс нимат карда мешава. иҷа доллар кор мекунӣ. Вақте ки $1 шид, ту снимат карда метунӣ. Хай бародарои ҳастае ки мисол бисёраш бекоранд медуроянд. Хай мо ки кор мекунем бародаро. Дар Москваем кор мекунем. Хай вақт мешава медуроем кор мекунем.
баъд ай кор мебурем, боам телефон кати кор мекунем бародаро. Дар инҷа боам хе реклама метиҳанд, тамошо мекунӣ, баъд маъне ҷамъ шидан мегирад, баъд $1, $2, $10, $100 мешавад, баъд снимат мекунӣ бародаро. Дар видеои дигар тарзи снимат кардани пула гап мезанам бародаро. ҳозир минут мо уже камтари зиёдтар шид бародаро. Дар видеои дигар гап мезанам. Дар канал подписатсия кунед бародаро. Видео маъқул бошад лайк монед бародаро, поделитсия кунед, штоби ҳамаи бародаро донанд ки ами реална кор карда мешавад, программаҳо пул кор карда мешавад. То видеои дигар бародаро, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбонатон барори кор шумода.